ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, чанд соат пеш маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 315 баргузор гардид ки ҳамаи онҳо вазни даркориро карда тавонистанд. Ногуфта намонад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Билол Муҳаммад ва довталаб Ҷек Делла Мадалена мешавад. Ҳамчунин дар ин турнир легенда Жозе Альдо муҳориба мегузаронад ки рақиби ӯ Айман Захаби хоҳад шуд. Боз Бенуа Сен-Дени баромад мекунад ки рақиби ӯ бошад Кайл Преполец мешавад. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки натиҷаи муҳорибаи Билол зидди Мадалена рақиби навбатии Ислам Махачевро аниқ мекунад. Ин чизро шаби гузашта Дана Вайт тасдиқ кард ва ҳамчунин худи Ислам Махачев шаби гузашта чунин суханҳо навишт: муҳорибаи асосии ин шаби шанбе қадамҳои навбатии маро аниқ мекунад, аммо новобаста аз натиҷаи ин муҳориба ман аз унвони вазни сабуки худ даст намекашум. Шояд мо белохира довталаби арзанда мегирем, навиштааст Махачев. Ва дӯстон, аз ин суханҳои Махачев фаҳмида мешавад ки ӯ ин муҳорибаро бо диққат тамошо мекунад, чунки баъди ин муҳориба рақиби навбатии ӯ муайян хоҳад шуд. Агар Мадалена ғолиб шавад, пас Махачев ба вазни нимёна баромада бо ӯ барои дуюм камарбанд меҷангад. Лекин агар ки Билол Муҳаммад ғолиб шавад, пас номаълум ки чӣ гап мешавад. Шояд ки Махачев дар вазни сабук мемонад ва зидди Топурия муҳориба мегузаронад. Лекин чӣ гуна ки Ислам гуфт, ҳатто агар ки ӯ ба вазни нимёна барояд ҳам камарбанди вазни сабуки худро озод намекунад. Барои ҳамин дӯстон, мо низ муҳорибаи Билол Муҳаммад зидди Ҷек Делла Мадаленаро бо диққат тамошо мекунем, чунки аз натиҷаи ин муҳориба на танҳо рақиби навбатии Махачев муайян мешавад, балки ҳамчунин рақиби Илия Топурия муайян мешавад, ояндаи Арман ва Оливера ва ҳамчунин ояндаи вазни нимёнаи UFC аниқ мешавад. Турнири UFC 315 аллакай ҳамин шаб, яъне шаби 10 ба 11 май баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. Ссилкаи телеграм бошад дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. Ҳозир бошад суханҳои Илия Топурия оиди муҳориба зидди Махачев. Ман гуфтанӣ нестам ки Ислам аз ман метарсад, чунки барои ҳамаи ҷангуварон ба октагон баромадан ин кори оддӣ аст. Лекин ман фикр мекунам ки Махачев эҳтиёт карда истодааст. Танҳо як сабаб аст ки ӯ бо ман ҷангидан намехоҳад. Ислам медонад ки ман ӯро шикаст медиҳам. Ман фикр мекунам ки ӯ ҳатто пойҳои маро қабида наметавонад, чунки аввалин чизе ки ҳис мекунад, ӯ мехоҳад ки ман ӯро ба Русия равон кунам, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия маҳз зидди Махачев ҷангидан мехоҳад. Ислам бошад орзуи худро чемпион дар ду вазн буданро амалӣ кардан мехоҳад ва муҳорибаи имшаба байни Билол Муҳаммад ва Ҷек Делла Мадалена аниқ мекунад ки муҳориба байни Махачев ва Топурия баргузор мегардад ё не. Ва яке аз довталабони вазни нимёна Иен Гери боварӣ дорад ки агар Мадалена ғолиб шавад, пас Махачев ба вазни нимёна баромада бенавбат барои камарбанд меҷангад. Агар ки Мадалена дар ҳақиқат Билол Муҳаммадро шикаст дода тавонад, а Махачев ба вазни нимёна барояд, пас ҳамаи дигар ҷангуварони вазни нимёна маҷбур мешаванд ки дар навбат истанд. Ислам беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн аст. ӯ ин номзадро арзанда аст. Агар ки Махачев вазни худро иваз карда барои камарбанди вазни нимёна ҷангидан хоҳад, пас дигарон танҳо нишаста ба ӯ иҷозат медиҳанд ки ӯ ин корро кунад. Ислам чунин эҳтиромро сазовор аст, гуфтааст Гери. Дӯстон, ба фикри худи шумо Махачев арзанда ҳаст ки бенавбат барои камарбанди вазни нимёна ҷангад ё ин ки не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.